Хуб, дӯстони азиз, соғ саломат, алҳамдулиллоҳ, мо фуромадем дар шаҳри Ҷидда. Ина тамошо кунед, ина, иншааллоҳ, ҳаҷиё ҳамҷа, ина ҳама ҳамҷа, иншааллоҳ. Ҳозир мерем майда майда бо дальше съёмка карда, иншааллоҳ. Дуогӯ боше, дуогӯ боше. Азиз, алҳамдулиллоҳ, мо фуромадем, багажо мо гирифтем саломат. Ин ҳамчунин багажҳоро получать кардмед, ки меоед, дар ҳамон ҳолатҳои чи саросима нашида хушрӯ мегзарӣ. Виза мепурсам, визаро нишон метӣ, паспорта печать мезана, меоед, тамом, иншааллоҳ. Дига ягон мушкиле надорад. Фақат дар ин коро саросима шида дар кор нест. Ҳама вақт ҳаракат кунед, кадмед, ки группа ба группа меоед, сарҷамъ боше, яъне ки қатъи шарикотон боше, то ки чӣ нашава, гум накунед ҳамдигара, иншааллоҳ. Дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, ҳамчуноне ки мо меброем соғ саломат, иншааллоҳ, аз ҳамин ҷа моро соғ саломат чӣ мегира, автобуси ҳамин компания мегира, иншааллоҳ. Соғ саломат ҳам хел мерем. Ба ҳамон хотир ташвишӣ накаше, ҳама хуб аст. Масъалаи бигем, фирмаи мо, алҳамдулиллоҳ, ҳаракат мекунем, ки Замзам Умра яке аз беҳтарин фирмаҳое ки шава, ки фақат мардума дар ҳаҷи умра бара биёрад. Ҳама вақт ҳаст, дар пеш мешина, иншалло, такрор мекунам. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد شريك لك لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا أقسم بهذا البلد. برادران عزیز و بزرگوار، الحمدلله، الحمدلله، به فضل الله رب العزت ما امروز در این سرزمین مبارک قدم خود را گذاشتیم. الحمدلله. برادرای عزیز، ما به طرف شهر رفتیم که الله رب العزت دو بار به همین شهر قسم خوردگی هستیم. الله رب العزت به شهر مکه مکرمه در قرآن کریم قسم کردگی هستیم. در حدیث است، پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که پیامبر صلی الله علیه و سلم از مکه بیرون کردن ҳоҷиё мо иншоалло ба гул пешвоз мегиранд, алҳамдулилла. Модар, биё, гулотро бигире. Модаро, гулотро биё бигире. Алҳамдулилла, инаи ширкати мо пеши гостиницаи мо, алҳамдулилло, ширкати Замзам, ина гостиницаҳои пеши хона. Алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ. Модароро хушҳолишона би, ҳамаша ба гул пешвоз гирифта истодиянд. Яъне ки ҳаракат мекунем, ки ширкати Замзам Умра яке аз беҳтарин ширкатҳое шава, ки ҳама вақт сарболо шад. Сабр, сабр, сабр. Машааллоҳ, машааллоҳ, машааллоҳ. Ассалому алайкум. Машааллоҳ. Бре, гулотуна бигирен. Машааллоҳ, машааллоҳ. Гостиницаҳои тай соат чӣ хеле ки ваъда додем, дӯстони азиз, алҳамдулилло, алҳамдулилло, алҳамдулилло. Чӣ хеле тағои гармӣ гила гирифтӣ? Ина пеш хонаи Худо, чӣ хеле гуфтем, чӣ хеле ваъда додем, алҳамдулилло, Худованд ҳашт баҳор дод. Бале. كله أربع أربع سرير. أي نعم، 4 سرة كل غرفة ولا سريرين؟ Амин. أنت ما استلمت. Машаалло, ба манам гул додам, гули зинда. بالله على السلامة. Алайкум салам ва раҳматуллоҳ. Алҳамдулиллоҳ. Ширкати Замзам Умра, ассалом, Таҷикистон. ما شاء الله، اهلا وسهلا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا فضاء جده في مكه. شركه فضاء مكه. Баракаллоҳ. أهلاً وسهلاً. Салом алайкум. Азиз, бо дальше тамошо кунед. Алҳамдулиллоҳ.